Салом алейкум бародари азиз. Аксияи навбатӣ ай арзон маркет бародаро. Арзон маркет ҳамеша арзон. Хоб, нархошона пешай гуфта гузаштан. Пешаки мегумтона ки нархи телефон мисол али шидан мумкинай. Ана мумкин ин видео баъди 1 моҳ мебине, баъди 1 сол мебине, баъди 2 сол мебине. Қимат ё арзон дар назартон тофтанаш мумкинай. Ба ҳамин хотир имрӯза 27 октябри соли 2023 нархи ҳами телефонҳои гуфта мегзарем ва нархи свежиша фаҳмиданӣ боше, нархи навша медурӯи комментария. Ҳамҷода комментарияда якум комментарияда телеграм канала нависта мемонем. Телеграм каналда медурӯен ва нархи свежи, нархи нави телефонҳо ҳама вақт метавонед рӯе бинед. Хоб, рафтем. Нархи аксиягии ҳами телефонҳо Redmi 12 8/256 ва 4/128 хотирошон. Нархошон ҳозир мегум 8/256 гигабайташ 15990 рубл ва 4/128 гигабайташ 13500 рубл бародаро. Я бор дига мегум 8/256 хотираш 15990 рубл ва 4/128 гигабайташ 13500 рубл. Ин нархи аксиягиш, нархи беҳтаринай бародаро, нархи охиронаш. Телефонҳо ҳамаш наван, пачка, 1 сол гарантия дора. Баъд новинка омад. Новинкаи чихали мақсади телефонҳо хеле буд ки наомада истабудан. Хоб, ҳозир яктиша мекушоем шумода ва нишон дода мегзарем. Телефони Redmi Note 10 Pro омад. Бисёриё пурсидан. Redmi Note 10 Pro 8/256 гигабайта хотираш. Ана чихали дидеста да пеш хутон бояд навша кушодестем. Характеристикаш камераш 108 мегапикселай бародаро, 108 мегапиксел камерашай. Экранаш 120 гигагерцай, 120 гигагерцай ва процессораш Snapdragon 732G қати кор мекуна бародаро. 33 ватт быстри зарядка, 5000 мАч батареяш, ана дисплейш AMOLED. Ва камераша гуфтам 108 мегапиксела, яке ай камераҳои беҳтарин. Хотираш хотираи калонай бародаро, ба ҳамин хотир нархаш болотарак меша ва лекин нархи ҳами телефонҳои моро дониста гирен ки ай нархи ҳамаи магазинҳо иншоалло ҳама вақт арзонай ва арзон мешавад. 8/256 гигабайта Redmi Note 10 Pro имрӯза нархати 21990 рубл. 21990 рубл 8/256 хотираш бародаро. Марҳамат кунед. Имрӯза число я бор дига гуфтам мегзарам 27 октябри соли 2023 нархи нави телефонҳо ҳама вақт комментарияда якум комментария телеграм канали мо. Саломат боше, худо нигаҳбон барои